ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзои навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои шумо метавонед ки сурат маълумотро дар рақамҳои WhatsApp экранбудаи мо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чи хона, чи замин, чи квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. хоб ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе сирош шуда, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Темурмалик дӯстони азиз, ҳастаи аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, ноҳияи Фархор, шаҳри Турсунзода, ноҳияи Данғара, территорияи Вахш, территорияи Ёгон ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ва ҳастаи квартираҳои фурӯшӣ якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухтар ва тарафҳои Кӯлоб. Дӯстони азиз, нархҳо бениҳоят арзон ҳастанд. Касоне ки хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон чизи фурӯшӣ дошта хотед реклама кардан, номерои WhatsApp курси имрӯза бошад 123 сомону 52 навора сар мегирем. Маҳрамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, дар деҳаи Танобчӣ. ҷойи беҳтарин дӯстона ҳамачи дар наздикиш ҳастад. ноҳияи Темурмалик, деҳаи Танобчӣ. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастад, ки об ва свет мега дорад. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, об ва свет ҳастад. дӯстони азиз, дар наздикиш 500 метр боло садик, магазини калоне, ки супермаркет мега ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. дӯстони азиз, мактабам ҳастад. хоб 500 метр болотарак садик ва супермаркети калон, дӯстони азиз, ки дар инҷа кардагӣ ҳастанд, ихечиам ҳастад. дӯстони азиз, ҳамсоё мега зиндагӣ дорад. дӯстони азиз, хоб ховрои главни дорад. дӯстони азиз, нархи хона 130 000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. хонаро хайли кардагӣ ҳастад, коробка ҳастад, дигар шахтон мекунед. 130 000 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои дастии Мегафон, дуюмаш рақамҳои Россия 160 WhatsApp дорад. шахсоне ки мехаред маҳрамат занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. дӯстони азиз, магазини Дастрас гуфтагӣ ҳастад, пеши магазини Дастрас ва поёни бозори Корвон. дӯстони азиз, заминша 1.60 гуфтагӣ ҳастанд. соҳибшо қариб 2 соли қайра медорам, бо хотир ҳамаш аниқ карда гирен ва 4 дар хона кардагӣ ҳастад. хонаи дошона ҳастад, проектҳои нав кида, гирдванаш пол мехӯрд маҳкам, ҳамашон бо стили замонавӣ кади, суратҳои дуруст нест. ба кадоме ки мехоҳад занг занед, бо рӯӣ када мақсад ки шуморо рӯӣ мекунад. хона хеле проектҳои нав бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ошхона, баня, кӯкри, ҳам дурунӣ, ҳам берунӣ, гирди ҳавлӣ маҳкам, рӯи ҳавлӣ брӯчатка. нархи хона ҳамагӣ 80 000 сомон ҳастад, боз муомила ва савдои хуб. дар наздикиш ҳама чӣ ҳастад. маҳаллаи Гулбута, назди магазини Дастрас, поёни бозори Корвон. дӯстони азиз, нархи хона 800 бо савдо мешавад. ин рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp шахсоне ки мехоҳед намахел хона маҳрамат занг занед, маълумотои пурраша гиред. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки лайкотона занед ва навори моро дар рафиқотон силкаша падисаш гиред. ҳамон барои дастгирӣ дорам. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз. ҷойи беҳтарин, дӯстони азиз, назди мактаб ва магазин ва ҷойи таксиҳо. дӯстони азиз, ҷойи беҳтарина мега соҳибшон. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 2 хона кардагӣ ҳастад, ки гирди хона маҳкам, обсӯзиш ҳастад, ремонти замонавӣ. дӯстони азиз, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кӯкхӯрӣ ҳамаш дӯстони ҳастад. ҳуҷҷатҳош мега тайёр мега дар номтон, мақсад ки дар номи харидор мега оформ кардан метия мега соҳибшон. ва нархи хона мега 215 000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. 215 000 сомон бо муомила дорад. ҳамин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз, ҷойи беҳтар, пеши мактаб ва ҷойи таксиҳо. дӯстони азиз, фақат срочна омода мега дастгирӣ кунед, 215 муомила мешавад. ҳамин қадр маълумот. ва шахсоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания хоҳед ки реклама кардан, дар рақамҳои боло буда 20 номерои моҳӣ барои реклама кардан сурат ва маълумотро рӯи ки реклама мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, пушти масҷиди Муфтӣ. срочна фурӯшӣ.
духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад 40 квадрати метр. Домо намедонам 4 ошина 5 ошина нагуфтиян аниҳ кадан мегирӣ. Шаҳр Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ пушти масҷиди муфти Дӯстони азиз хонаҳо ремонт кардагиаст. Дар дуюм ошина 40 квадрат обсветчам ҳастае. Дастфурӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 385 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. ин дар рақамҳои дастии соҳибшо ва рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем маромад занг занед. Рост дига хонара маълумотша бисёр додагӣ нест. Хайр ремонтуш инам хеле аст Дӯстони азиз, нархшам қимат нест. 385 та бо муомила дошта. Шахсоне ки мехарем Дӯстони азиз маромад дига маълумоти пурҳанеша худон гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш дар кирифи як гуфтагӣ ҳастае соҳибшо. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки хонаҳошам кардагӣ ҳастае Дӯстони азиз, хонашам коробка ҳастае, мақсад ки бе ремонтае. Дудар хонаам хеле пиримена Дӯстони азиз. Хоб баъд 6 сотиқи дига замина гирди атрофаш мегӯяд бо семинблокати маҳкам шуда Дӯстони азиз. Хонара мехеле шикатуру рангу буру ва мехеле дар тирезаш мондагиае. ҳам фундамент дошта ҳам бо хона. Нархаш 130 000 сомон ҳастае. Боз муомила дар ноҳияи Вахш кирифи якда 130 таш мега кадоме ки мехара бо омада аз пеш бира маъқул шид арзон мекунед. То қад суми холия мега алиш намеша марома занг занед. Одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқули, квартираи маъқули, замини маъқули наёфта бошен, агар шумо кофтиса бошен, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хонаи квартира дар кор аз куҷо территория шумо нависед, мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. Танҳо дар комментария нависед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ 46 микрорайон Дӯстони азиз. Срочна фурӯшӣ шаҳри Душанбе 46 микрорайон. Духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошина қарор дорад 38 квадрати метр. Духонага дар сеюм ошина 38 квадрати метр. боб свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ремонтшам хай миёнае барои зиндагӣ мешавад. Квартира мега дастфурӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. ин ҳамин рақамҳои соҳибшуда, рақамҳои дастишуда. Нархи квартира 400 та бо муомила дорад. алиш намешавад мегӯяд то қад суми холӣ. шахсоне ки оиди квартира агар маълумоту иловагӣ хоҳед, ягон саволи иловагӣ барама занг занед. срочна мегӯяд муомилаи хуб дорад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбури Кӯҳна. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки се хона кардагиаст Дӯстони азиз ки бо баришта ошхона, баня, кухня Дӯстони азиз. се дар хона ва 8 сотиқи дига замин срочна мегӯяд фурӯшӣ. нархи хона мегӯяд 140 000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мешавад оиди хона ва шахсоне ки агар маълумоту иловагӣ хоҳанд дар рақамҳои поёмда занг занед. 140 та омада бина маъқул шед арзон мешавад. Дӯстони азиз, рост дига маълумотои хона хай бисёр неста. Шахсоне ки мехарем марома занг занед. лайка занед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар 8 микрорайон. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошина қарор дорад 40 квадрати метр. боб свет таъмин ҳаст. бо обсвети доимӣ таъмин аст, ремонтам дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ин хеле чизои лозимӣ, дом вороди, доми нав аст бо хайхтон аниқ қадам мегирен ва ремонтуш мешавад миёна. нархи квартира 241 000 сомон ҳастае. бо хайқати хичон нарша муомила мекунем. дар сеюм ошина 40 квадрат 241 000 сомон ҳастае. бо муомила дошта нархиш нархи арзон, фақат мегӯяд срочна. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз шаҳри Ҳисор квартираи арзон буред, бари шумо квартираи арзон. нархшуда арзанда. маромад ягон савол боша, ягон маълумоту иловагӣ метавонед ки занг занед. мегзарем ба наҳум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Чертаки 2 гуфтагӣ ҳастае соҳибшо Чертаки 2. дӯстон аз 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як 6 дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае. ранги ҳарфи певори мегӯяд, гирдиша маҳкам кардагӣ ҳастае мегӯяд. фақат фундаментош дӯстони азиз рехтагӣ ҳастае ва документош мегӯяд 200% мега созад дар шаҳри Ваҳдат Чертак 2 дӯстони азиз. об свет мега дорад, документош мега 100%. 6 дар хона фундамент рехтагӣ. ҳарфи певори гирдаш мегӯяд маҳкам. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 70 000 сомонӣ ҳастае. бо хайқати хичон гап мезанем. оиди ҳавлӣ, оиди хона шумо агар маълумоту иловагӣ хоҳед, дар рақамҳои поёмда занг занед.
шахсоне ки навори моро тамошо мекунед дасткитона фаромӯш накунед я лайка ё ки рақами 5 дар комментара ҷиқем ки мо токи дорем ки ҳамин хел тамошобин дорем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғон-Тепа, дар наздикии мактаби 12 Шабчароғ. Духонага квартира ҳастай ки дар якум ошона қарор дорад 38 квадрати метр. бо свет таъмин ҳастай ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис. Дӯстони азиз, хона мегӯяд бо чӯзи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. Аз ҷиҳат дута телевизор дорад, якта холодильник, як кондитсионер, як термис, як кухни гарнитур, якта стиральни машина, якта микроволновка, якта духовка. Дӯстони азиз, дар назди хона дӯстони азиз мактаб ҳастай, масҷидам наздик аст, дӯстони азиз садикам ҳастай, коллеҷ ҳастай. Дӯстони азиз, ҷӯшҷӯи беҳтарин ва ремонтҳои замонавӣ. Нархшам қимат нест, срочно мегӯяд пул дар кора. нархи квартира 385,000 сомонӣ ҳастай ки боз муомила дорад. нархи ҳамин квартира 385 та бо муомила дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои поимуда занг занед. дӯстони азиз, хоҳиш ки лайкҳоро занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фарход дар ҷамоати Қизилсув. дӯстони азиз, кӯчаи ба номи Сафаров, не Сафаров. дӯстони азиз, ҳавлӣ фурӯшӣ будай 6 сотиқа мегӯяд. дӯстони азиз, хай бо ҳамаша худтон аниқ мекунед. якта барак дорад. дӯстони азиз, мегӯяд агар чӣ хеле бо худтон аниқ дагиред, нархаш мегӯяд 30,000 сомонӣ. ноҳияи Фарход, ҷамоати Қизилсув, кӯчаи ба номи Не Сафаров. нархи 30,000 сомон аст. муомила дошта. дӯстони азиз, росте ки маълумотош камтар аст, шахсоне ки мехарен таҳи рақамҳои поимуда занг занед. ҳамин я лайк аз шумо ҳичи намерам. я лайки бепула дӯстони азиз занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай. дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар назди бозорчаи Гулистон. дӯстони азиз, шаҳри Ваҳдат дар назди бозорчаи Гулистон. духонага квартира ҳастай ки дар сеюм ошона қарор дорад. дом ошона гуфтам, чанд ошона ҳастай. дар сеюм ошона 64 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ремонтҳои замонавӣ. дӯстони азиз, 64 квадрат, ремонтҳои замонавӣ, ҷои беҳтарин пеши бозорчаи Гулистон. квартира мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 380,000 сомонӣ ҳастай, бо муомила мешавад. ин квартира мегӯяд тоқа сумкате алиш. ин хел вариантҳо намешавад. шахсоне ки мегӯяд мехара омада аз пеш. ина бо суратҳои домуш ай беруншам ҳастай. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем метавонед ки омада бинед. касоне ки мисол конкретна харидор аста, бо муомила дорад. ин рақамҳо ҳам кор мекунам. дар рақамҳошон ватсап дорам, марама занг занед. мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай. дӯстон, срочно фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз, ду дархона кардагӣ будай. 3 сотиқ замин, ду дархона қатъи якта калидорчаш кардӣ ва ванна ва ҳоҷатхона отдельный. ва инчунин об ва свет мегӯяд постоянӣ ҳастай. гирди хона маҳкам, заминаш бо кушод, не ки хонаш хай ремонтҳои пешина шӯравӣ, яъне ремонти миёна. дӯстони азиз, пешина бо ҷои хонакӣ дорад. хоҳем бо ҳам хонарам мақсад ки ремонт мекунем. агар шумо хоҳем хона хай ошо дар шаҳри ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод. нархаш ҳамагӣ 210,000 сомон аст. боз муомила ва савдои хуб дошта. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поимуда занг занед. касе ки хона, замин, квартира чизе дорад барои фурӯшӣ рӯйкард мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи